کسی که به ایرپورت رسید ایرپورت میگیریم سوق سلامت به تاجیکستان هم میبریم شما. این شبکه اکاترینبورگ ساعت 12 شب اومدن اینجا شوری اوش رسیدن 7 کسا بردم در تویسون رسیدم اومدم. салом бародарони азиз, фаромӯш накунед ки мо коре ки ба мардум камакак фоида меёра мо ҳеҷ маҳал пул намегирем. ира фаромӯш накунед. кӯшиш мекунем ки бепул хизмат кунем. баъзе корҳое ҳастанд ки пул мепурсем барое ки заҳмат мекашем. ягон коре ки мисол бо монтаж дора ё ки озвучка дора. ана бародарони азиз, ин бародар ҳозир то охира гӯш мекунем ин бародар чӣ мегӯяд. ин бародар пешакӣ ман як каме гапша ба шумо мегӯм, баъд хичак гӯш мекунем. ин бародар мегӯяд ки мо гражданини тоҷикистонем, дар ош дар қирғизистон кор мекунем, таксием, номери телефонашам мондааст, визиткашам мондааст. касе ки аз тамоми ҷои шаҳрҳои Россия ош билет мегирад, фарқ надорад гражданини тоҷикистоне, ӯзбекистоне, қирғизистоне, қазоқистоне, куҷои гражданин боша фарқ надорад. анамин бародар ватсап дорад. пешакӣ дар ватсапш нависен, шуморо ждат мекунад, интизор мешавад дар аэропорт. шумо ки парден дар аэропорт то тоҷикистона гарантӣ додеста. пешакӣ гап занен, занг занен, қатиш маслиҳат кунем. ман одами нейтралнем, ман ваёра намешиносам. дӯстони азиз, хутон занг занен, гап занен, видеовизус кунем, фаҳмед, баъдан марҳамат билет гирем парда рафта, баъд авиҷа тоҷикистонтон гарантӣ қайд тоҷикистон мебарад. иншалло насиб ман охири мода ё ки аввалои моҳи январда ош қат мерам, мебинам да бо ҳамин таксиёро ҳамаша сиёмка мекунам, мебинам ки чӣ хел мераванд мардум. ҳозирашда бародаро касе ки рафтааст, марҳамат ҳамин номерҳода занг занед, пурсед. мега ки тамоми гражданино омадестанд. касе гражданини тоҷикистона мега омадестанд. хай пурсен на бо бародаро чӣ хел билет гирем, як ҷо билет гирем. бо билетфурӯши ҳамин қазоқистонам ҳаста, я тоҷика. ман пеша омаданам ай қазоқистон видеоша мондагиам. ана бародаро билета метонем ки ай қазоқистон гирен, ай мисол Россия ба қазоқистон, ба қирғизистон астағфирулло, ба қирғизистона паридана ё ки билета ҳаминҷа мегирен, ҳамин Россия мегирен, мепарен мерен ва ё встречатон мекунанд. гарантикати аэропорти ош мебаранд дар Исфара, граница Исфара. худо нигоҳбонтон боша. иншолло бо махнум рафтанӣ шудем, хабартон мекунам, мебинам, нишонтон метавам, қатъиан ба таксисто иншолло бо гап мезанам. ҳозирашда ки шумо рафтам гирем, ай гап зад, чизе гуфти бародарҷон? алё. мо бачаҳои тоҷикоям ака дар ошем, мо бачаҳои тоҷикоя дар ошем. рафтасиас озон. бале. ана таксием, короче, мо граждани тоҷикистонем, дар ҳамин ош таксием ака. ҳамин номероро медодем дар ҳамун чи канал я реклама мекардем ки ҳамин тоҷикор омадан хӯ ва гарантия мебарем ака то границара. ҳамин ёрдам ай мо бо ҳақтани чӣ мекунем. ҳамин номеро медодем я реклама канал. беҳақ намешава. беҳақ намешава, беҳақ. агар ута форал ака ута бо хуб ҳамин чӣ хел форал ай дасти мо ҳамин қамиёе ки тоҷико худ ма бигирем барем дар граница тоҷикистон бигзарнем ҳамин қавар. беҳтарин. майли бародарҷон, ҳамин номро 996 772 42 0119 199. не ози ака визиткара мегирем, визиткаи ватсапа мегирем, ҳаминро чӣ мекунӣ, ҳамин бачаҳо чӣ мекунӣ ки ҳамин номеро реклама мекунӣ, ай Москва, Иркутск, ай гиҷое бошад, то ҳамин оша билет бигирам, мо айҷа мегирем, мебарем дар граница Исфара мемонемаш. майли паспорти тоҷикӣ ҳам дошта боша мешава? ҳамин фарқ надорад, ҳамин граждани тоҷикистон боша ҳозир омада мешава, любой ҷои Россия омада мешава. любой кас уже рафтеса на Қирғизистон? любой кас омадааст, мо граждани тоҷикистонем ака. агар ҷевиятола фаҳми тарафи ғарб, мо ай ҳамуҷаем. фаҳмо. ҳамин номерои моро реклама мекард ки ҳамин бачаҳо худ мо хай мо ҳам ёрдамаш мекунем, хай мебарем, мемонем, ҳақ мо мегирем. тогҷора мебари шохӣ? тогҷо мебари? граница Исфара. набари дар ғарм партоишон? граница Исфара. Исфара да? ҷиргатолаш намебари охи, лахшиш намебари? Исфара не
این گرانسا رستای این گرانسا رست только через Лениноград ما میتونیم که بریم Mali, mali, brother. Mali, باید نمره رو میپردیم میره رکلام که التماس اکا جان mali, mali, gap nest. مالی خوب بود همین یوتیوب دو подписаться کردیم داخل Salomat bosh akajon, gap nest. مالی خوب اکا جان همه کنم زروید میکنیم خوب برادران عزیز شاید نکنید توجیه خود مونای بو وعده داداست که دستگیری میکنم برادران را کسی که به ایرپورت رسید ایرپورت میگیریم سوق سلامت به تاجیکستان هم میبریم شما خدا نگهبانتون باشه احتیاط کننده جای باشین